Салом алейкум, бародари бародар, ака 55 харидсан, нагуфтем бародари, пачка пачка хеле гӯш мекунем, хи телефон нав нав Samsung Galaxy A55 бародарои на кадом тон бихаран, гам бародарои на бием бигирем бирен, мақсад ина нав нав пачка пачка бародаро, ина Samsung Galaxy A55 на бародаро, марҳамат, бием бигирем бирен, телефони канабтем болош нутен хеле ҳам мешава, ина ина бародаро, марҳамат, на ина пачка пачка, ина нав нав, ина бародаро, нигоҳ кунед, ина ина пачка пачка бародаро, ина марҳамат, ина кадомтон ме шаҳри Бухтар, бозори Фаровон, дикони 121 бародаро, бозори Фаровон, дикони 121, марҳамат, биёед. Ина алиш форад, алиш магазин якайсмон ҳамиш хубай ки телефонои кӯҳна та мегирӣ, болош туме телефони нав мегирӣ мера. Ина бародаро, биёед, марҳамат, бозори Фаровон, дикони 121 бародаро, кӯчаи Баҳор, магазин якай сапона ина. Now,